ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинои сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартира ва дачаҳои наву рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон ҳар гуна нархҳои бениҳоят арзонам ҳастад. агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон фарад, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, марама сурат маълумот шуд дар ватсапи имои нами экранбада рӯй кунем. мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бухтар, аз ноҳияи Кушониён, аз ноҳияи Хурросон, аз территорияи шаҳри Кӯлоб, аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Тисор, Файзобод ва территорияи дигар территория бо нархҳои арзон. Инчунин Рудаки ва ҳамчунин як 4 квартира аз Душанбе бо нархи арзон. خب کورس امروزه باشد 1000 برابر است به 158 سومانی باشد. نوار امروزه را سر میکنید تا آخر تماشا کنید. مرحمت رفتیم. دوستان عزیز، شخصانی که میخوان که با تاجیکستان با روان کردن یک کمپانی گروزاپروس که خوبی رو با شما توصیه میتیم که کمپانی یکا یعقوب یکا بروی شما رو از تریتوری مسکو رو جمع میکنن و با تریتوری دوشنبه همه گوشش آورده میرسونن و این چونی 25 تا ناحیه تریتوری ختلون، شهر بختر، ووسه، کلوب، دنغره، اوبشین، کلخوزوبود، уяли обшин 25 та ноҳияҳои хатлон оварда мерасонанд. Якуним компания аст ки ба хатло ба ҳама ҷош бор ва дигар хеле дигар компаниҳо территорияи Кӯлоб ва дигар территория намераванд. дӯстони азиз, ду та шаҳр мебарам мақсад ки территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, обшин ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. бо мошини майдаам дорам ки метавонад ки бори мошини майда карди борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта гир аз территорияи Москва ва Москва област бора қабул мекунанд. агар шумо аз номи кадари мо гап занем ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам аст ки ҳар се рақамошро кор мекунанд ва ҳар сешда имо, ватсап, пайваст дорад. грузоперовская ака Ёқуб компания боварӣ аст, мармо ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Хурросон дар тарафҳои ҷамоати 26 насос гуфтага аст соҳибуш. ноҳияи Хурросон тарафи 26 насос мегӯям хел ном. 12 сотиқ замин масоҳат дорад ки 6 сотиқам фурӯхта мешавад. замини ҳамвор, як дар хона кардагӣ, хона коробка болош пӯшондагӣ ва як парашда оғули 10 метра паҳмии 4 ва оғули дуошона. дарозиш 10 метр аст, паҳми 4 метр ва гирди хона полни худ маҳкам об сфеда даврозаи нав часпондага аст. ҳамагӣ 12 сотиқ аст. метавонед ки тақсим карда 6 сотиқам харед. агар 6 сотиқ шагирен 45 росомон нақша бо ягон сум муомила мекунед. агар ки ҳамаша хирен ҳамаш 90 000 аст, бо ягон сум хай қачон муомила мекунем. ҷош ҷои беҳтарина мегад срочна мегад фурӯхта мешавад. мақсад ки 12 сотиқ тақсим карда 6 сотиқам фурӯхта мешавад. خب یکمش رقم‌های TCL توجیکستان است کار میکنه و دومش رقم‌های Россия کی نشان کار میکنه. واتساپ پیوست دارن. شخصانی که میخرن مرامت زنگ زد بیشتر معلومات شگیرن. جوش جایی خوبه میگد مقصد که اومده میگد از پیش ببینین. هر دوش فروخته میشد. اگر خوین یک جای خوین الدینا میشه زمین هموار بهترین به یگان تعریف. طرف خراسان 26 ناسوس تا. با میتونیم مقصد زنگ زد با معلومات پورش گیرین مرامت. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки срочна қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар участкаи Лакмон Шатал меган соҳибаш наздикии мактаб Садиқ ҳамачи дар наздикиш ай бозор мегад ҳамагӣ 2 километр мегад то хонара. назди бозора 2 километр то хонара территорияи Кӯлоб участкаи Лакмон Шатал. 6 сотиқ замин ки зиёдтаракам қариб 7 сотиқа мегад соҳибаш 4 дар хона кардагии тайёр. як калидор, як кухни, як баня, як аловхона дорад. боз подвал гирди хона полни худ маҳкам дарахтони мевадиҳанда дорад. обсведа аст ва ҳар гуна гулам ҳаст. хона кушод бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. дар они хонаҳо ремонтҳои беҳтарин замонавӣ кардагӣ аст. қариб ки 6 сотиқ зиёд замин 4 дар хона бо калидорош, кухни, баня, аловхона ва подвал, ҳоҷатхона ҳама чӣ дорад. лаби роҳ дай. дар наздикиш мегад Садиқ мактаб, мағоза, бозорамаш наздикиш ҷои хубае. срочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ ки бо ягон сум муомила мекунанд. бениҳоят срочна хонаи беҳтарин бо тамоми ремонтҳои замонавӣ шикати. якумаш рақамҳои вавилон аст. инашам кор мегад. инашам вавилон дута рақам ҳардаш вавилони обшин. метавонед аз ин рақамҳо маълумотҳои пурраша гирин. одамони харидори аниқ бошед. марҳамат срочна хона бениҳоят вариантҳои хуб дорад. 240 000 сомонӣ аст. савдо дорад. шаҳри Кӯлоб участкаи
лагмун шатал марамад занг занед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Сеюм хонаи фурӯшӣ аст ки яъне ки дачаи фурӯшӣ срочно. дача қарор дорад дар территорияи шаҳри Ваҳдат, территорияи мақсад ки дараи Ромил меган лаби дарёи Ёс. ҳамин хел маълумот аст ки дутта дача яъне ки ҳардаш фурӯхта мешавад. территорияи Ваҳдат, территорияи дӯстони Ромил лаби дарё обшим ҷои беҳтарин. 6 сотиқ замин маҳсулот аст ки дудар хона кардагӣ аст ки об ва свет аст. ҳоҷатхона ошхона баня лаби об ҳуҷҷатош 100% аст. гирду ванаш мегад 4 тарафаш мегад тагуш ҳамаш тапчан мақсад ки дорад. тапчани бобогӣ ҳам дорад ки мақсад ки ҷои беҳтарин ҳамаи сифати хубкатӣ. дачаи зур срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 160 ки бо савдо дорад. дар тирезаҳои нави пачка часпондагӣ аст гирдаш маҳкам аст. шахсоне ки ҷои беҳтарин ҷое ки мақсад барои давгирӣ барои бо давои тоза ина ба шумо яъне ҳам дача ҳам хонаи фурӯшӣ аст. хоб 160 мега бо муомила мекунад рақамошон аст 24 соат кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамо бештар маълумотша гирен. бо дар рақамошо WhatsApp ҳам пайваст 160 муомилаи хуб дорад. марамат шумо занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд срочно. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон ки срочно қарор дорад дар шаҳри Душанбе. аниқтар маълумотша мега тариқи телефон мегем куҷои Душанбе дар нагуфтиян обшим территорияи сентр. духонага квартира аст ки дар дуюм ошӯна қарор дорад 46 квадрати метр обсвед аст. ҳоҷатхона ошхона баня кухни калидо ремонтҳои оли ремонтҳои беҳтарин мегад дорад. срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 290 таш мега ки бо муомилаи хубам дошта. рақамошон аст мегафон шахсоне ки аз Душанбе агар квартира халқ бошад мақолтон бошад марамат занг занед. аз куҷое ки ба шумо хона замин квартира ки лозим аст дар таги видеоимон нависед. мо дар видео оянда ёфтаем якум шумо дар пешкаш мекунем. ба хотири меҳнати мо ялайки бепула фаромӯш накунед гузорем ва агар имконият бошад навора дар WhatsApp мо падилаш кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки срочно қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлол гуфтагӣ аст соҳибаш. 6 сотиқ замин маҳсулот аст ки 14 хона кардагӣ тайёр ки хоб дӯстон азиз мақсад ки светаш ҳаст мега не ки об надорад мақсад ки обош мегад скважина мегад ҳамсояҳо мегад кардагиан шумо мақсад ки агар ҳамхе хоҳед мекунед яъне ки обош тайёр нест обош скважина мебарорен хайр маълумотҳои пурра бо мегирен. фақат мега хона пад абой тайёр кардагӣ аст не ки абоиш ночаспода хона пад абой тайёра хонаҳои навсох. хоб ошхона ҳамом анҷомхона ҳоҷатхона ва гараҷам мега дорад. фақат хонара рангу борош мондагааст тамо дигармаш 100%. гирду ванаш пол ниход маҳкам дарахтонам дорад. нархи хона мега 270 тай бо муомила мекунем ва рақамошон мегафон аст. шахсоне ки мехарам мега бо савдо мекунем. агар ягон маълумотша нафаҳмида бошед шумо занг занед ба шумо фаҳмода метиҳанд марамат. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст ки срочно қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар тарафҳои Кривой гуфтагӣ аст соҳибаш. шаҳри Бухтар территорияи Кривой пеши мактаби Да. ду хонага квартира аст ки дар чорум ошӯна қарор дорад 50 квадрати метр обсвет аст. ҳоҷатхона ошхона баня кухни дорад дом мегад 5 ошона аст дар чорумаш қарор дорад духонага мегад ҳамаш 100%. духонага мегад дар чорум ошона доми 5 этажа ремонтш мегад мақсад ки 70%. ремонти хубае не ки акихе замонаи люкс нест. дар дуни квартира мегад кондиционер дорад ҷош ҷои беҳтарин мегад ҳамаи самт рафта мешавад. панелни доми 5 этажа нарша мегад 265 та мегирем бо муомила мекунем ва рақамошон аст билайн кор мекунад. шахсоне ки аз территорияи шаҳри Бухтар Кривой ҳамин хел квартира ки лозим бошад марамат занг занед. 265 та савдои хуб дорад. марамат рақамошон дар пои видео метавонед занг занед. илтимос лайки бепула фаромӯш накунед гузоред навора падилсаш кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст ки срочно ки дар территорияи Душанбе. ҳамин квартира мо як бор дигам реклама карда будем мақсад ки нарх навошо туғри нагирифт яъне ки бо реклама кардестиям. квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гипразем Гулпарварда. ду хонага квартира аст ки дар дуюм ошӯна қарор дорад 52 квадрат. ремонтош ремонтҳои нав обсвет хай маълумотҳои боқимонда тариқи телефон. квартира срочно мега сум тоқа сум.
нархи квартира мегӯяд 250 аст бо муомила мекунем ва рақамошон аст 918 кор мекунад. шахсоне ки агар хоҳем ки харидор ки бошад арзон мекунад мақсад бо занг занед қачон муомила кунем ва маълумотои пурраи аниқша гирен. агар шумо дамохай рекламаҳои квартира, замин, хона, мошин чизе ки барои фурӯхтан боша маълумот рӯй кунем, мо дар видео оянда ҳамин хел рекламачаи чоткаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри бухтар дар ноҳияи кушониён кӯчаи бунёӣ гуфтага аст. соҳибаш 2 километр дуртар мега ай бозори нихӣ обшим наздикии шаҳри бухтар наздикии нихида. 4 сотиқ замин масод аст ки 14 хона кардагӣ тайёр аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. хоб маълумотҳои бештар мега тариқи телефон ягум мақсад агар ягум духонагаам боша мега аз шаҳри бухтар алишам мекунем. агар кадоме ки ҳамин хонаро сумкате мегирад нархаш 260 аст бо муомила мекунад. шаҳри бухтар ноҳияи кушониён дохил мешавад кӯчаи будониё. ҳамин хел маълумотҳо аз бозори нихӣ мега 2 километр поёнтар аст. хай бо маълумотҳои боқимондаша мегирад. дӯстони азиз ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона ҳам алиши ба квартира ҳам сумакӣ аст. мо бисёр такрор мекунем маълумот шахсони харидор занг занем. мегзарем ба наҳам хонаи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри бухтар наздикии бозори мақсад ки бозори стансия ва мактаб поликлиника дар наздикииш. 2 хонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад 43 квадрати метр бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. наздикии поликлиника хоб ҳамаи чизо чораш мегӯяд бисёра чизе чораш кати мақсад ки савдо мекунем мега хай бо маълумотҳои пурраша мегирем. нархи квартира мега 250 000 аст бо муомила дорад ва рақамошон мегафон аст кор мекунад метавонен боқимонда маълумотша гиред. дӯстони азиз барои такрори мо узр зиёд мехоҳем мо меҳнат мекунем барои шумо шабу рӯз мақсад тайёр мекунем. лайк фаромӯш накунед навора агар имконият бошад подлисаш кунем. мегзарем ба даҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе дар тарафҳои дарёбод гуфтага территорияи чимтепа каничкаи 54. 3 сотиқ замин масоҳат 4 дархона кардагӣ об свет ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ термиса мега дорад кухнӣ ва мебело ҳамин хел чишам дорад. хона хай навсохта барои зиндагӣ 100% мешавад. срочна мегад пул дар кошта мега мефурӯшем мақсад ки хай харидоро мега занг занад. нархи хона 230 000 сомонӣ аст бо муомила дорад. 230 000 сомонӣ рақамошон дар поёни видео аст. шахсоне ки мехарида бошед маҳрамат шумо хай занг занед ва маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамошон гиред. маҳрамат. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки срочна қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи шоҳмансур гуфтага аст. срочна квартира бо ҳамаи чиза чораш фурӯхта мешавад. 2 хонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад 35 квадрати метр бо свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ бо тамоми лавозимоти мақсад ашёи хона фурӯхта мешавад. ноҳияи шоҳмансур кӯчаи у законӣ наздикии чорраҳа мегӯяд стари аэропорт наздикии парки мақсад наздикии парк да. маълумотҳои боқимондаатон азиз аз худашон мегирем. мега пеши домда мақсад садик бузурча ва ҳама намуд транспортҳои 1833 45 мегзарад. як хонага 2 хонага кадаги аст. хай ягон 2 хонагаи калон боша мега алишам мекунем. нархи хона 240 000 аст бо муомила мешавад ва рақамошон ва мегафон аст боқимонда бо телефон кати. 2 хонага мақсад як хонага 2 хонага кадаги аст мақсад бо ҳама чизи чораш маъмал шахсони харидор метавонен тамос гирем. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи файзобод мақсад ки аз роҳи мошингард мегӯяд 20 метр дуртарак обшим территорияи районда. 5 сотиқ замин аст ки 2 дар хона кардагӣ аст ки об свет ҳаст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ. якта оғоли 10 метраи ба 4 мегӯяд дора мегӯяд 10 метра паҳмиш 4 об ва свет пастяне мегӯяд гирди хона пол ниход маҳкам. айрои калон мегӯяд 20 метр мегӯяд дурунтар аст. хай боқимонда маълумотҳо аз соҳибашон. нархи хона мегӯяд 140 000 аст бо муомила мекунем ва рақамошон тисел. шахсоне ки аз территорияи мақсад файзобод ки хона лозим бошад ина маъмал занг занед боқимонда маълумотша гирем.
мегзарем ба 13 замини фурӯшӣ. Як замини фурӯшӣ ҳаст ки срочно қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки дар Ленинский район. Территорияи район мега камтар поёнтар мега ҷои беҳтаре мега ҳамаи чӣ дар пеша мега. Мақсад больница, мактаб, саддик ва мағозаҳо мега дар наздшай ҷои беҳтаре кадом кӯча маҳаллаша нагуфтиям. 6 сотиқ замин аст ки гирдуванаш полни худ маҳкам аст. Боз мақсад бирверемекам хали фундаментош рехтагӣ тайёр аст. гирдуванашта полни одамо зиндагӣ доранд. Мақсади кӯча маҳаллаи хуба қишлоқи хуба мега ҳама чӣ дар наздикииш. Нархаш мега 69 000 аст. Бо кадоме ки агар харидори аниқ боша мега я нархи соз кунам мега метемша мегам нархи хуб кунам мега омада бина мақбул шид я савдо мекунем. Больница, мактаб ва дигар чиё дар наздикиш аст. Рақамошо мегафон аст. Маромад занг занед бештар маълумот гирен то видеои оянда.